салом мухлисони дастаи Барселона. Шаби гузашта каталониҳо аввалин бозии худро дар Камп-ноу бо дастаи Алавес баъди ба истеъфо рафтани Роналд Куман гузаронид. Каталониҳо натавонистанд ки Алавесро мағлуб кунанд, вале Алавес низ натавонист ки Барселонаро мағлуб созад. Мусовӣ дар Камп-ноу бо дастае ки мавсими гузашта қариб буд ки ба сегунда мепарид ва дар 10 бозии мавсими имсола 7 мағлубият дорад. Боз 2 имтиёзи заруриро дар Ла Лига аз даст додем. Рақобатҳо дар топ-5 лигаи Аврупоӣ идома доранд ва имрӯз низ моро як қатор бозиҳои ҷолиби интизоранд. Барои шавқовартар кардани тамошои онҳо метавонед ба 1x муроҷиат кунед. Он ҷо ба ҳамаи бозиҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Инчунин обуначиёни навро бо промокоди барсатиҷӣ то $100 бонус интизор аст. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. иҷрокунандаи вазифаи сармураббии Барселона Серж Бархуан ҳайати асосиро дар бозӣ чунин интихоб намуд. Дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Мингеса, Пике, Гарсия, Алба, нимуҳофизатгарон Гави, Бускес, Нико, ҳуҷумкунандагон Дест, Агюэро, Депай. Аз оғози бозӣ бозингарони Барселона нисбат ба рақиб аз ҳама ҷониб бартария доштанд. ҳолати хатарнок дар дақиқаи 18 Гави дошт ки баъди партофти Депай аз зарбаи кунҷӣ бо сар зарба зад, вале дарвозабони Алавес сейфи хуб иҷро намуд. Дар дақиқаи 39-ми бозӣ Серхио Агюэро қафаси синаашро дошта дар майдон афтид ва баъди дидани духтурон Каутино дар майдон ӯро иваз намуд ва ҳамин тавр қисми аввали бозӣ ба анҷом расид. Дар қисми аввал танҳо бозии нимуҳофизатгарон ба назар мерасид. Ба ғайр аз Бускес, Серхио Бускес дигар дар сатҳи пешинааш бозӣ намекунад ва бо вуҷуди он ки 80% идоракунии тӯб ба фоидаи Барселона аст, вале онҳо ҳолати головар қариб ки эҷод намекунанд. Ягона бозингари чуҷое ки метавонад нотарсида ба ҳамлагарон пас диҳад ва бо суръат ба пеш гузарад Энрике Пуч аст, аммо бо сабабҳои номаълум ӯро дар ҳайати асосӣ намегузоранд. Барселона сахт ба ҳамлагари марказӣ ниёз дорад ки камтарин фурсатро истифода бурда тавонад ва гол ба нишон расонад. Ин қадаре ки мо Агюэроро интизор шудем, саг устухонро интизор намешавад. Аммо ҳангоми давиданаш дар қисми аввал чунин ба назар мерасид ки дар майдон гӯё ҷигар медавида бошад. Маълум аст ки баъди ҷароҳаташ ӯ ҷиддӣ тамрин накардааст ва бо ҳамин сабаб ҳатто як тайм дар майдон бозӣ карданро қувват накард. Аллакай дар аввали қисми дуюми бозӣ Мемфис Депай баъди зарбаи нотакрораш берун аз ҷаримагоҳ ҳисоби бозиро кушод. Ҳамагӣ 2 дақиқа баъд аз голи Депай комбинатсияе ки Риоха бо Хосело дар ҷаримагоҳи Барселона анҷом доданд бо задани гол анҷом ёфт. Партофти головаре ки Хосело иҷро намуд ҳатто Пикеро дар ҳолати шок қарор дод. Як ҳолати гол задан Каутино дошт, вале зарбаи ӯро дарвозабон рафт кард. Дар дақиқаи 59 Гави моҳирона се муҳофизатгари Алавесро фиреб дода ба Депай пас дод, аммо зарбаи ӯ ба чӯби дарвоза бархӯрд. Баъдам боз ҳамон Депай якчанд ҳолатро аз мавқеи хуби зарбазанӣ бо гол анҷом дода натавонист ва бо ҳамин бозӣ мусовӣ 1-1 хотима ёфт. бадбахтона бо рафтани Куман ҳамол ягон чиз иваз нагардидааст, вале то омадани мураббиина умедворем ки моро дигаргуниҳо интизоранд. Бускес аз ҳад зиёд тӯбро гум карда истудааст. ҳоло бошад на танҳо Жорди Алба, қариб ҳамаи бозингарони Барселона бо партофтҳои ҳавоӣ бозӣ мекунанд, вале барои ки номаълум. Тамоми омори бозӣ ба фоидаи Барселона буд ва ин боиси хушнудист, аммо боз такрор мекунанд ки ба мо топ ҳамлагари марказӣ сахт зарур аст, вагарна барои Барселона гол задан бисёр мушкил мегардад. бозингарони ҷавон дар ин бозӣ хеле хуб баромада буданд ва Гави бо Нико метавонанд ҷои Педри ва Френки де Йонгро дар ҳайати асосӣ танг намоянд. Жерар Пике пояш лат хӯрдааст ва ин ба ҳамон ҷароҳате ки бо сабаби он 4 моҳ аз бозиҳо маҳрум шуда буд монанд аст. Хави беҳуда нагуфтааст ки бо омаданаш аввал тамоми ҳайати таибони Барселонаро ба истеъфо равон мекунад. Араухо, Педри, Френки де Йонг, Мартин Брейтвейт, Ансу Фати, Роберто Усман Дембеле, Нико, Серхио Агюэро, Пике шумори бозингарони ҷароҳатбардошта аллакай ба 10 нафар расид ва дар бозӣ бо Динамо Киев мумкин аст ки ягонтаи онҳо иштирок накунанд. Акнун барои ғалабаи Барселона мӯъҷиза лозим мешавад, вагарна мо метавонем Лигаи Чемпионҳоро падруд гӯем ба шарофати бозингарони шишагину пластмассиямон. Шумо чӣ фикр доред дӯстон? Дар Лигаи Чемпионҳо моро чӣ интизор аст? Оё мо бо набудани 10 нафар бозингари асосӣ метавонем аз гурӯҳ ба марҳилаи якашниҳоии финал бароем? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. Даромадад Барселонаро дӯст доред ва канали барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.